بیشتری وقتی خواننده вазири маорифи тоҷикистон мегӯяд дар мавсими баҳории даъват ба артиш садҳо нафар хатмкунандаи муассисаҳои оливу касбии кишвар ба сафи нерӯҳои мусаллаҳ довталабона пайвастанд. ба гуфтаи раҳим саидзода, аксарияти довталабон хатмкардаҳои риштаи ҳуқуқшиносӣ буданд. 2333 نفر ختم کنندگان مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی به صف ارتش رفتند و بیشتر آنهایی که به صف ارتش رفتند اینا نفرانی هستند که رشته حقوق ختم کردند و شما خبردار هستین که طبق قانون توزیع در جمهوری تاجیکستان هستند نفرانی که در صف یعنی ساختارهای قدرتی فعالیت میکنند اینا باید حتما در صف ارتش خدمت کرده باشند. вазири маорифи тоҷикистон афзуд, таҳсил дар зинаи магистратура низ як зинаи таҳсилоти олӣ аст ва замони таҳсил магистрантҳо низ бояд аз хизмат дар сафи артиш озод бошанд. мо тарафдори он ҳастем ки ҳамино ҳам аз сафи аз хизмат ҳозира шуда озод карда шаванд, лекин як нуқтаи дигарро фаромӯш кардан дар кор нест ки ҳар як нафаре ки мард аст махсусан ман фикр мекунам бояд ино ҳатман дар сафи ҳуқуқи мусаллам хизмат кунанд. соҳибназарон бар инанд ки даъвати иҷбории магистрантҳо ва аспирантҳо замони таҳсил ба артиш боиси он шудааст ки аксари онҳо аз идомаи таҳсил даст кашида ё ба муҳоҷирати корӣ рафтанд ва ё ба корҳои дигар машғуланд. таҳлилгарони бахши маориф бар инанд ки барои бо усули иҷборӣ ҷалб накардани ҷавонон ба артиш шеваи даъват тағйир дода ва ҳамзамон тарбияи ватандӯстии ҷавонон аз зинаи мактабӣ роҳандозӣ шавад. аспирант вақте ки мехоҳад ки ягон равияи илмиро инкишоф диҳад, вай мақсади ба артиши миллӣ гӯем ки ё ин ки дар кори ҳарбӣ худашо бахшида наметавонад. бар асоси қонуни нави хизмат дар артиш, ҷавононе ки кафедраҳои низомиро хатм мекунанд, танҳо баъд аз 12 моҳи хидмат дар артиш соҳиби рутбаи афсари эҳтиётӣ хоҳанд шуд. дар гузашта хатмкардаҳои донишгоҳҳое ки дорои кафедраҳои ҳарбӣ буданд, бо иштирок дар давраҳои 40-рӯза соҳиби билети ҳарбӣ шуда рутба мегирифтанд. магистрантҳо ва аспирантҳо ба фарқ аз солҳои қаблӣ ин гуна имтиёз надоранд. мувофиқи қонуни пешина, онҳо ҳаққи ба таъхир гузоштани хидмати сарбозиро ҳангоми таҳсил доштанд. мақомот мегӯянд, бар асоси тарҳи нав танҳо ҷавононе ки дар риштаи докторантура таҳсил мекунанд аз хизмат озод ҳастанд.